салом алейкум аҳли ютуб, подписчикони гиромӣ, ҳавасмандони палвония. Барои шумо имрӯз чихелии шинондани чихел нешт кардани палвонияро нишон медиҳем, яъне қаламчаи палвония. Ин палвония М1 мебошад, яъне ки FT-ш бо шантон гӯш дорем. Бо заказ қабул мекунем. Номерои мо ҳастай 90 288 70 68. WhatsApp да, имо да, Telegram да, любой мессенҷер ки метавонед ба мо алоқа бироед. Ана имрӯз барои нешт кардани палвония ҳамихел сеткаҳои сафед, сиёҳ, рангаш фарқ надорад, ҳамихел имина сетка бояд бошад. Бо биягомус худтон медонед, ҳозир дар Тоҷикистон любой точкада биягомуса ёфта метавонед. Килош арзон 2 сум 3 сум. Бо метавонед ки 2 сумиам биёрем. Мо худмондаам ҳастай биягомус касе ки дар кора ба территорияи тоқа Панҷакен доставка карда метавонед. Ва дигар ҷои республикада бо дигар ҷойдам ҳастай. Касе ки да ёфта натавонад, мо ёфтааш метавонем. Бо мода қаламча дар кора, яъне ки қаламчае ки М1 FT ва шантон. Ана ҳамин сорто мода ҳастай. Касе ки дар кора, бо як бор дига мегӯем ки мода алоқа да бироянд, любой точкаи Тоҷикистон роӣ мекунем. Ана акнун чихели нешт кардани палвония. Чихел ки дидеста, як салофан ҳамихелин тайёр кардем ки специально барои нешт кардан, яъне ки возух намегзарам, просто болошам бисёр маҳкам намекунем, просто клеёнкаро маҳкам мекунем, мепӯшонем, тамом. Где-то 5-7 сантиметр биягомусам чӣ мекунем, биягомус мепартем ва болошта қаламчаро чинда мебуроем. Қаламча гуфта мегзарам ки ягон вақт якдигарашта бояд нарасад, яъне ки асосан ҳаминда эътибор додан дар кор ки қаламча якдигарашта нарасад. Ҳамун вақта шумо метавонед ки ягон бебактерия қаламчаҳоро чӣ кунед, нешт мекунед, яъне ки тайёр мешавад. Чихел ки дидеста, якдигарашта вообще расидагӣ не. Метавонед ина где-то 2 этаж, агар битавонед 3 этаж ҳамихелин ҳозир як қатор қаламчаро чиндем, бо болошта метавонед бо биягомус парфта бо як қатор ё 2 қатор палвония қаламчаҳоша бичинед. Желательно чӣ кардан дар кор, як қатор кардан дар кор, ҳамун вақта эффектиш бисёр соз мешавад. Желательно як қатор набошад, хай шароида нигоҳ карда 2 қатор ё 3 қатор мекунем. Гуфта гузаштем ки чӣ кардан дар кор, бояд якдигарашта нарасад. Асосан ҳамихел требования дар кора. Где-то максимум 3 ҳафта шу температураша бихапед, байни 2 ҳафтада уже ҳамин қаламчаҳо сабзида мебуроянд. Бо дальше ҳамин канали ютубумда ҳастай, якум саршавии соли гузаштада, 1 сол пеш видео кардагем ҳамин вақтода. Ҳамун видеоро бинен, уже чиёшам ҳастай. Ин стари видеое, ина обратно дуюм бор барои чӣ мегӯям подписчико як бор дига партестем, бо наздикида бо чиша видео навшам бо мепартем насиб кардагӣ бошад. Ҳозир мо бо ҳамин барои дуюм қатор биягомус партестем. Ҳозир як чида где-то 50 ҳамақа чӣ меравад. Чихел ки дидем, кирмошам ҳастай чира биягомуса. Так, бо дар бораи қаламчаҳо гап задем, яъне ки FT М1 дорем, яъне ки ҳама ҳозир чӣ мегӯям, тренда асосан ҳамин қаламчаи М1 ва FT. Асосан ҳаминда клиентҳо бисёр шудаистанд. Любой точкаи Тоҷикистон, бо як бор дига мегӯем, любой точкаи Тоҷикистон доставка мекунем. Минимальный заказ 200 250 та. Ҳамин 200-250 зиёд заказ мегирем. Бо чиш доставкаш вобаста ай шароит нигоҳ карда доставка мекунем, яъне ки мумкин ки агар территория наздик бошад, сумиша полный, доставкаша худмонда бигирем, яъне ки тарафҳои Хуҷанда то Хуҷанда мо доставка без сум рӯй мекунем, то Душанбера доставка без сум. Дальше Душанбе до Сиден дорем,
бо Хуҷанда студент дорем, ҳамаш ҳам қабул мекунад, бо дальше Ҷайхунай, Шаҳртузай, Қирғанай, Испитаменай, бо куҷо Конибурдомай, Аштай, дальше любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем. Хел ки дидем қаламчо якдигарашта расидагӣ не. Мо инҷа где-то 2 қатор чӣ кардем, чиндем, бо ҳам где-то бо висоти ки 3-4 якдигарашта расидаест. Хай чӣ да чӣ мегӯям, мо дар ҷои камай, касе ки хеле шашкичаҳо бисёр дорад, метавонад як қатор да чӣ кунад, як этаж, яъне ки пӯшонона ҳамақа соз мешавад. Дальше ҳам хел гапҳои гуфти гапҳоам 3 намуди чӣ дорем, қаламчаи М1, FT, Шантон, заказ қабул мекунем, бемалол занг бизанед, WhatsApp, Imo, Telegram ҳамин рақамҳода ҳастай, якум рақамда мегафонда ҳастай. Этселда метавонед любое время занг бизанед, мегафонда метавонед любое время занг бизанед. Короче, алоқа да бирӯем, любой точкаи Тоҷикистон доставка мекунем ва рӯй мекунем. Кӯчатҳо мо гарантия ҳастай, гарантия дорад ки ҳамин кӯчати М1 ё FT ё Шантон 100% гарантия метиҳем. Бо кӯчатҳош ҳам ҳастай, кӯчатҳои 2 метр зиёд дорем, то 4-5 метр шидагӣ кӯчатҳо ҳастай. Суратҳошам метавонед диги видеоро бинед, ҳамон видеода ҳастай. бо беғайр аз ин бо шиповник дорем, бо чӣ дорем, каштан, галбои ёл, магнолия тухмош ҳастай. Занг бизанед, ёрдам мекунем. Ана FT яхело чӣ мегӯянд ки FT тамом шудагӣ буд, бо ҳозир ёфтемеш, яъне ки як партнёрмон ҳастай FT, ҳамон наздики да 10,000 дона қабул мекунем ва ҳамоно фурӯшта мебурад. Беғайр аз ин М1 худмонда ҳастай, FT худмон тамом шудагӣ буд, 5,000 та уже фурӯш кардем, фурӯхтем, уже тамом шуд. М1 ҳозир ҳастай, FT-шам ҳастай, Шантонш хеле бисёре. Ба ҳазур занг бизанед, любой точкаи Тоҷикистон доставка мекунем.